Ба таваҷҷӯҳи шумо гуфтори адабӣ аз силсилаи хониши бадеӣ. Сомиёни гиромӣ, ҳоло гуфтори дуюмро аз рӯи яке аз шоҳкориҳои беназири адабиёти форсу тоҷик, Бӯстони Саъдӣ, дар қироати Абдурашид Хоҷамқулов бишнавед. Хилофи паямбар касе раҳ гузид, ки ҳаргиз ба манзил нахоҳад расид. Мапиндор, Саъдӣ, ки роҳи сафо тавон рафт ҷуз дар пайи Мустафо. Мадҳи Абубакр бинни Саъд бинни Зангӣ. Маро таб аз ин навъ хоҳон набуд, сари мидҳати подшоҳон набуд, вале назм кардам ба номи фалон, магар боз гӯянд соҳибдилон, ки Саъдӣ, ки гӯйи балоғат рабуд, дар айёми Бубакр бин Саъд буд. Сазад гар ба давраш бинозам чунон, ки сайид ба даврони нӯшин равон. Ҷаҳонбони динпарвари додгар نیامد چو بوبکر بعد از عمر. سری سرفرازان و تاجی مهان، به دوران عدلش بناز ای جهان. گر از فتنه آید کسی در پناه، ندارد جز این کشور آرامگاه. ندیدم چنین گنج و ملک و سریر، که وقف است بر طفل و درویش و پیر. نیامد برش دردناکی غمی، که ننهاد بر خاطرش مرهمی. طلبگار خیر است امیدوار، خدایا امیدی که دارد برآر. کله گوشه بر آسمانی برین، هنوز از تواضع سرش بر زمین. گدا گر تواضع کند خوی اوست، ز گردن فرازان تواضع نکوست. اگر زیردستی بیفتد چه خواست، زبردست افتاده مردی خداست. نه ذکری جمیلش نهان می رود، که صیت کرم در جهان می رود. چنوی خردمند و فرخ نژاد، ندارد جهان تا جهان است یاد. نبینی در ایام او رنجه ای، که نالد ز بیدادی سرپنجه ای. کس این رسم و ترتیب و آیین ندید، فریدون ابا آن شکوه آن ندید. از آن پیش حق پایگاهش قویست، که دستی ضعیفان به جاهش قویست. چنان سایه گسترده بر عالمی، که زالی نیندیشد از رستمی. همه وقت مردم ز جور زمان بنالند و از گردشی آسمان. Дар айёми адли ту эй шаҳриёр, надорад шикоят кас аз рӯзгор. Ба аҳди ту می бینم آرامی خلق، پس از تو ندانم سرانجامی خلق. هم از بختی فرخنده فرجامی توست، که تأریخ سعدی در ایام توست. که تا بر فلک ماه و خورشید هست، در این دفترت ذکری جاوید هست. ملوک ار نکونامی اندوختند، ز پیشینگان سیرت آموختند. تو در سیرتی پادشاهی خویش، سبق بردی از پادشاهان پیش. سکندر به دیواری رویین و سنگ، بکرد از جهان راه یأجوج تنگ. تو را سد یأجوج کفر از زر است، نه رویین چو دیوار اسکندر است. زبان آوری کاندر این امن و داد، سپاست نگوید زبانش مباد. زهی بحر بخشایش و کان جود، که مستظهرند از وجودت وجود. برون بینم اوصاف شاه از حساب، نغنجد در این تنگ میدان کتاب. گر آن جمله را سعدی انشا کند، مگر دفتر دیگر املا کند. فرو ماندم از شکر چندین کرم، همان به که دست دعا گسترم. جهانت به کام و فلک یار باد، جهان آفرینت نگهدار باد. بلند اخترت عالم افروخته، زوال اختری دشمنت سوخته. غم از گردش روزگارت مباد، وز اندیشه بر دل غبارت مباد. که بر خاطر پادشاهان غمی، پریشان کند خاطر عالمی. دل و کشورت جمع و معمور باد، ز ملکت پراکندگی دور باد. تنت باد پیوسته چون دین درست، بداندیش را دل چو تدبیر سست. درونت به تأیید حق شاد باد، دل و دین و اقلیمت آباد باد. جهان آفرین بر تو رحمت کناد، دگر هر چه گویم فسانه است و باد. همینت بس از کردگاری مجید، که توفیق خیرت بود بر مزید. نرفت از جهان سعدی زنگی به درد، که چون تو خلف نامبردار کرد. عجب نیست این فرع از اصل پاک، که جانش بر اوج است و جسمش به خاک. خدایا بر آن تربتی نامدار، به فضلت که باران رحمت ببار. گر از سعد زنگی مثل ماند و یاد، فلک یاری سعد ابوبکر باد. Абубакр касе ره گزید که هرگز به منزل نخواهد رسید. مپندار سعدی که راهی صفا توان رفت جز در پی مصطفی. Мадҳи Саъд бинни Абубакр бинни Саъд. Атобак Муҳаммад шаҳи некбахт, худованди тоҷу худованди тахт, ҷавону ҷавонбахту равшанзамир, ба давлат ҷавону ба тадбир пир, ба дониш бузургу ба ҳиммат баланд, ба бозу далиру ба дил ҳушманд. Зиҳӣ давлати модари рӯзгор, ки руде чунин парварад дар канор. Ба дасти карам оби дарё бибуд, ба рифъат маҳалли сурайё бибуд. Зиҳӣ чашми давлат ба рӯи ту боз, сари шаҳриёрони гардан фароз. Садаф ро ки бинӣ зи дурдона пур, на он қадр дорад ки як дона дур. Ту он дури макнуни якдонаӣ, ки пирояи салтанатхонаӣ. Нигаҳ дор ё раб ба чашми худаш, бипарҳез аз осеби чашми бадаш. Худоё дар офоқ номӣ кунаш, ба тавфиқи тоат киромӣ кунаш. Муқимаш дар инсофу тақво бидор, муродаш ба дунёву уқбо барор. Ғам аз душмани нописандаш мабод, ваз андеша бар дил газандаш мабод. Биҳиштӣ дарахт оварад чун ту бор, писар номҷӯю падар номдор. Аз он хонадон хайр бегона дон, ки бошанд бадхоҳи ин хонадон. Зиҳӣ дину дониш, зиҳӣ адлу дод, зиҳӣ мулку давлат ки поянда бод. Нағунҷад карамҳои ҳақ дар қиёс, чӣ хидмат гузорад забони сипос. Худоё ту ин шоҳи дарвиш дӯст, ки осоиши халқ дар зилли ӯст. Басе бар сари халқ поянда дор, ба тавфиқи тоат дилаш зинда дор. Барӯманд дораш дарахти умед, сараш сабзу рӯяш ба раҳмат сафед. Ба роҳи такаллуф марав саъдиё, агар сидқ дорӣ биёру биё. Ту манзилшиносию шаҳроҳрав, ту ҳақгӯву хусрав ҳақоиқшунав. Чӣ ҳоҷат ки нӯҳ курсии осмон, ниҳӣ зери пои Қизил Арслон? Магӯ пои иззат бар афлок ниҳ, Бигӯ рӯи ихлос бар хок нӣ. Ба тоат бинӣ чеҳра бар остон, ки ин аст саҷҷодаи ростон. Агар бандаӣ сар бар ин дар бинӣ, кулоҳи худовандӣ аз сар бинӣ. Ба даргоҳи фармондиҳи зулҷалол, чу дарвиш пеши тавонгар бинол. Чу тоат кунӣ лубси шоҳӣ мапӯш, чу дарвиши мухлис баровар хурӯш. Ки парвардигоро тавонгар туӣ, тавонову дарвиш парвар туӣ. На кишвар худоям, на фармондиҳам, яке аз гадоёни ин даргаҳам. Ту бар хайру некӣ диҳам дастрас, вагарна чӣ хайр ояд аз ман ба кас? Дуо кун ба шаб чун гадоён ба сӯз, агар ми кунӣ подшоҳӣ ба рӯз. Камар баста гардан кашон бар дарат, ту бар остони ибодат сарат. Зиҳӣ бандагонро худовандгор, худованд ро бандаи ҳақ гузор. Ҳикоят кунанд аз бузургони дин, ҳақиқат шиносони айнуляқин, ки соҳибдиле бар палангӣ нишаст, ҳамӣ ронд раҳвору мори ба даст. Яке гуфташ: эй марди роҳи худой, бадин раҳ ки рафтӣ маро раҳ намой. Чӣ кардӣ ки дарранда роми ту шуд, нигини саодат ба номи ту шуд? Бигуфт: ар палангам забун асту мор, вагар пилу каргас шигифтӣ мадор. Ту ҳам гардан аз ҳукми довар мапеч, ки гардан напечад зи ҳукми ту ҳеч. Чу ҳоким ба фармони довар бувад, худояш нигаҳбону ёвар бувад. Маҳол аст чун дӯст дорад туро, ки дар дасти душман гузорад туро. Раҳин аст рӯй аз тариқат матоб, бинеҳ гому коме ки дорӣ биёб. Насиҳат касе судманд оядаш, ки гуфтори Саъдӣ писанд оядаш. Зи хок офаридат худованди пок, пасе банда афтодагӣ кун чу хок. Ҳарису ҷаҳонсӯзу саркаш мабош, зи хок офаридандат оташ мабош. Боби аввал дар адлу тадбир ва рой. Ало то напечӣ сар аз адлу рой, ки мардум зи дастат напечанд пой. Гурезад раият зи бедодгар, кунад номи зишташ Ба гетӣ самар. Басе бар наёяд, ки бунёди худ биканд, он ки бинҳод бунёди бар. Шунидам, ки дар вақти назъи равон ба Ҳурмуз чунин гуфт Нӯшин Равон, ки хотир нигаҳ дор, درویش باش، نه در بندی آسایشی خویش باش. نیاساید اندر دیاری تو کس، چو آسایشی خویش جویی و بس. نیاید به نزدیک دانا پسند، شبان خفته و گرگ در گوسفند. برو پاسی درویشی محتاج دار، که شاه از رعیت بود تاجدار. رعیت چو بیخند و سلطان درخت، درخت ای پسر باشد از بیخ سخت. مکن تا توانی دلی خلق ریش، وگر می کنی می کنی بیخ خویش. اگر جاده ای بایدت مستقیم، رهی پارسایان امید است و بیم. طبیعت شود مرد را بی خردی، به امید نیکی و بیم بدی. گر این هر دو در پادشه یافتی، در اقلیم و ملکش بنه یافتی. که بخشایش آرد بر امیدوار، به امید بخشایش کردگار. گزندی کسانش نیاید پسند، که ترسد که در ملکش آید گزند. وگر در سرشتی وی این خوی نیست، در آن کشور آسودگی بوی نیست. اگر پایبندی رضا پیش گیر، وگر تک سواری سری خویش گیر. فراخی در آن مرز و کشور مخواه، که دلتنگ بینی رعیت ز شاه. ز مستکبران دلاور بترس، از آن کو نترسد ز داور بترس. دگر کشور آباد بیند به خواب، که دارد دل اهل کشور خراب. خرابی و بدنامی آید ز جور، رسد پیش بین این سخن را به غور. رعیت نشاید به بیداد کشت، که مر سلطنت را پناهند و پشت. مراعات دهقان کن از بهر خویش، که مزدور خوشدل کند کار بیش. مروت نباشد بدی با کسی، کز او نیکویی دیده باشی بسی. شنیدم که خسرو به شیرویه گفت، در آن دم که چشمش ز دیدن بخفت. بر آن باش تا هر چه نیت کنی، نظر در صلاح رعیت کنی. الا تا نپیچی سر از عدل و رای، که مردم ز دستت نپیچند پای. گریزد رعیت ز بیدادگر، کند نام زشتش به گیتی سمر. کسی بر نیاید که بنیاد خود Биканд он ки бинҳод бунёди бад. Харобӣ кунад марди шамшерзан, на чандон ки дуди дили тифлу зан. Чароғе ки бевазане барфурӯхт, басе дида бошӣ ки шаҳре бисӯхт. Аз он баҳравартар дар офоқ кист, ки дар мулкронӣ ба инсоф зист? Чу навбат расад зин ҷаҳон ғурбаташ, тараҳҳум фиристанд бар турбаташ. Баду неки мардум чу мӣ бигзаранд, ҳамон беҳ ки номат Табиат шавад мардро бехрадӣ, ба умеди некию бими бадӣ. Гар ин ҳарду дар подшаҳ ёфтӣ, дар иқлиму мулкаш бунаҳ ёфтӣ. Шунавандагони арҷманд, шумо гуфтори дуюмро аз рӯи Бӯстони Саъдӣ дар қироати Абдурашид Хоҷамқулов шунидед. Коргардони барнома Шералӣ Нафзалӣ. Поёни гуфтори адабӣ аз силсилаи хониши бадиӣ. Thank you.